яке аз шохҳои дигари психопатия ин ҳамҷинсгароӣ мебошад, яъне ки ҳамҷинсгароӣ алоқаи ҷинсӣ ба ҳамҷинси худ. ин аввал дар шуури ҳамун бемор пайдо мешавад. бемор аввал кӯшиш мекунад ки ба ин мубориза барад, лекин дар охир бо мурури замон, бо гузашти вақт шуури беморро пурра фаро мегирад ва дар беморро дида мешавад масалан ихтилоли рафтор. онҳо дигар кирдорҳои худро идора карда наметавонанд, яъне ки бемор ба ҳамон хоҳишҳои бадахлоқонаи худ ки дар шуури вай пайдо мешаванд мубориза бурда наметавонад. то чанд қадре ки кӯшиш мекунад ки ҳамин кирдорҳои худро пинҳон дорад ё ки ба ҳамин кирдорҳои ношоиста даст назанад, лекин ба ӯ муяссар намегардад. бояд махсус қайд кунам ки шахсони гирифтори ин беморӣ, яъне ки ҳамҷинсгаро, бо мурури замон, бо гузашти вақт шар дар онҳо нез мешавад. ҳатто онҳо тарсро нез аз худ дур мекунанд, яъне ки нотарс мешаванд. ана барои ба ҳадафҳои ғаразноки худ расидан ҳатто метавонанд ки ба дигар корҳои ношоиста, ба мисол ба ҷиноят мисол метавонанд даст зананд. яъне ки чӣ қадр боло гуфтем, номуси ин одамо нест мешавад. ин одамо ба ҳолати худ, ба ҳолати ниҳоии худ аз нуқтаи назари танқидӣ нигоҳ намекунанд, яъне ки чӣ қадр ки ба истилоҳ ба забони рус мегӯянд, ба ҳолати худ критика надоранд.